Салом алейкум. Алейкум ассалом. Марио 0 грамм чихе? Тайёриё ба батле ки 4-5 рӯз ҳамагӣ вақт монда. Тайёриётон чихелай? Марио 0 грамм. Ҳамахе фақат ништяк. Хай ништяк боша, ништяк ман хирсанд ки мисол якум батли бигем овозадор дар майдони батлгоҳ якум батли шумо мешавад. Якум сар мекунем саволора. Ай Марио, тайёриё чихе Марио? Беҳтарин. Судиёи гуфтагитона интихоб кардем. Судиёи гуфтагитона занг задам дар пеши хитон дидем чӣ масъалаҳоро дар байн овардан. Мақсад ки хоҳишҳои ҳамун довароро иҷро кунем, агар бихоҳем ки бали соз бигирем. Ман ҳамчун довар будам дар батло, баъди батл ҳамхали гап мешид ки ин довар неправилно судит кард, ин довар неправилно судит кард. Якум ҳамияе ки вақте ки ту довар вибират мекунӣ, уже ин чиз дар ваи хитон шидагиай. Ту вақте доварро вибират мекунӣ, вай якум бор доварӣ накардӣ, ту дидагӣ ки вай чанд бор доварӣ кардагиай. И ту бояд именно пад ҳавай устроиться кунӣ пад ҳамун довар. Ҳамун довар да чӣ бисёртар маъқулай, ту ҳамуро тайёр кун, тамом. И ҳамун чиз мезгара. Барои ҳамин хоҳиш мекунем ки ай доварое ки интихоб кардем, ҳамин ҳозир дар ҳамин видеои рӯбарӯ як бори дигар пага довар чизеро ҳал кунан накунан, победаро касе да тиян натиян, бойдодагӣ, илтимос, ҳамин проблемае ки ноҳақӣ кардан, ихалӣ кардан, ухалӣ кардан нашава. И ҳарду дар пеши ҳамин камера қавл диҳем ки ҳамин чиза шумо хитон ҳамин довароро интихоб кардагиену чизе шава, мо ҳамода боварӣ дорем тақдири ҳамин реванша. Хай қабул боша, ма хирсанд. Ягон чи ай тайёриёт мегимона Марио. Хай 0 грамм на буромади қад гуфтед ҳар гап. Ягон неста ягон ҷои и қад қизиқиш. ҳатмӣ неста. Хай хотири мо, хотири одамое ки ҳамин видеоро нигоҳ мекунанд. Мақсад ҳамин видеоро беҳуда нигоҳ накунанд. Ранги мардум дар видеои Оазис эмигрант фақат ҳақорат кардагай. Ая ҷиҳат мефаҳмам мардумада бечора чанд мегабайт расход карда 6 минута нигоҳ кардагай ва ё ду кас фақат ҳо ё не мегӯянд. Тамом. Кирои ҳамин нигоҳ кардани ҳамин видео шава. 0 грамм зур. 0 грамм молодец. Ами пунакзаниёт боша го мемони айчеде. 0 грамм худат ягон мисраи баҷоӣ Ма бугум. бо бугу хай ина дар пеши дистода япаненте. Рамат. Ҳамрӯз нишон медиҳ. Барои ҳозир рамат. Ихали гапай 0 грамм мақсад Марио ай якум батли катити кадагиай ай бойдагиш розӣ нест. Ту чӣ гуфтанӣ? Бо меем бо канача мебинем. Тамбиен тамошо мекунем, айрости хитон мебинем. Касе ки мехоҳад нақчам я мефаҳмам. Не, и шана гуфтаистам батле ки уже гузарондагие. Ай ҳамунҷа ту бридагию, Марио бой додагиай. Ман хеле дӯст намедорам. Правда, ман бой додагим дар ду нафар, не ки ман намегӯям ки ман чӣ кардагим. Ман бридагим. Ман хеле накардам ягон бор. Мақсад ту мегӣ ки Марио хато мекунад? Хай ман намедонам. Хай их темаро медонем барои чӣ шик боин як бор дига мегӯям. Батла мекунем як бор дига. Дав видео гуфтаги 15 ҳасти чӣ мегӯям? Кадом видео? Авра хин накардам. Хай меям амрӯз батла чӣ кунам батла мебинем ки ту зур кардӣ, значит аймада ту мебирӣ. Ман зур кардам айтидам, ман мебирам. Не хеле гапай судяда маъқул шава. 15 ҳасти мақсад ман ҳамон қафаҳамидум ай 15 ҳасти ман ҳамон қафаҳамидум ки ба фикри маъқул ира акада уҷарам брида будумат иҷарам мебирмам. 15 ҳасти хиёл мекунам батла хеле мешава.
чхали Нолграм видео карт, дад ҷа партофтаи. ما با کانال Podcast короче, хол мекунем чӣ мешавад? رنگ دوستان نمیشه темаи кунр и қадар кат маҷашуи хакат гу. زور زور کشفلک ҳабибзадаш ба мақсад 0 грамм иҷа видеокад уҷа видеокад и хай кори шахсии ҳар ятаи шумо Не хайрос мегавад, я ай шумо я پرسیکن نرمانه дафтаст. ай шумо я хоҳиш мекунем ки ай сабабе ки ҳоли мо уқа аудиторияи расширёне надорем да инстаграмотон реклама кунен рӯзи батла соати батла да инстаграм ма кардам амро агар тонем падилитса кунен даваётон нархи билет дар батли шумо яъне ҳамун рӯзи 17 март 30 сомон шумо мисол чӣ гуфтане мухлисои шумо да мешавад ё намешавад بیسامونش کن که آدم بیسامون هم ناید نکنن هم بچه ها بیان ما بیسامونش در گفتم 20 تا ایجا بخدم 20 нестай 0 грамм и 20 сомон намешавад ай сабабе ки 30 сомон ай баъд сабаби дигариш ҳамун сабабе ки шумо батл биромадаин ҳамун сабаб ай медони ака мухлиси батл боша болои 20 даҳа мемона мебия медроя Даромадам мунақала 5 плюс мегавад. не 5 плюс када наметонум ай сабабе ки ай ҳамун сабабе ки шумо батл биромадаин плюс як ай ҳамун рӯз як нафар худат роварда метонию як нафар дигар 0 грамм мондагӣ касе мебия ба пул даромад мешавад хулоса бачаҳо да мухлисотон чӣ гуфтанин биё ба навбат ягон زنده чӣ باشین سلامت باشین اختنا نگاه کنین رحمت برای من ҳамон ай 0 грамм ҳамон қабл ай ما мари تو بین ما شما را انتظارم ما را انتظارم Гап нест биёед намакасад батл денҷ мегзарад. ҳаматон миннатдорум раҳмат ки дар любой ҷо гуфтем ки ҳамин темаро реванш кине короче аяҷият хуб мешавад реванш ҳамеша биёед раҳмат ҳардутонда як бори дигар барои ҳардут як чӣ бигӯм як хотиррасонӣ дорум дар ҳардут ки рӯзи батл 1 соат пеш ай батл ҳамун як нафаре кати ту медрои марио ту ҳамун одам кати мебиёи 0 грамм ҳам ҳамун одам кати биёя 1 соат пеш ай батл ман шуморо дар прайд интизор мешавам мақсад иштирокчиҳо бояд уже пешакӣ дар дарни зал бошанд ба ҳамун масъалаи вайда ки доваро кати бо пешаи батл як суҳбат бояд гузаронад اولی جانب оли ҷаноб хай доваро амрӯз гап мезанем насиб када боша пешаи батл чақчақ мекунем хулоса I am on duty хулоса тамошобинони муҳтарам подписчикои канали Battlegov инами ду нафареро ки дидестен бар ба бар шитагиам 5 рӯз пас я дигариша хр пуч мекунанд гуфти очаи бикаузика ай ҳард инами ду нафар батли беҳамтора интизорум хидмам я чӣ мегӯм ки чиста технична лирични батл мешавад боқӣ сарбаланду хонаобод бошед майдани батл да подписаться Rahmat.